дар чемпионати Осиё 2021 намояндагони 11 кишвари қурра иштирок мекунад. Мунтахаби Тоҷикистон низ бо ҳайати комил ба ин чорабинии сафарбар гардидааст. дар вазни 71 килограмм миёни ҷавонон варзишгари тоҷик Сайфиддинзода Сайфиддин рақобатро аз даври дуюм шурӯъ кард. дар ин марҳила Сайфиддин бо самбочии узбек Дилмурод Ҳолимадов нерӯ санҷида дастболо гардид. дар марҳилаи навбатӣ Сайфиддин бо намояндаи дигари Узбекистон Амирхон Зиёддинов рақобат намуд. варзишгари тоҷик ин ҳарифи худро низ аз сари роҳаш берун карда ба даври ниҳоӣ баромад. дар финал Сайфиддин ҳарифи худро аз Қазоқистон мағлуб намуда барандаи медали тиллои чемпионати Осиё оид ба самбо миёни ҷавонон гардид. ба ифтихори ин ҷавони умедбахши кишвар парчами ҳамрӯз Раҷабов дар вазни 79 кило бар ҳамаи ҳарифони худ зафар ёфта ба финал баромад ва дар финал ҳамрӯз варзишгари қирғиз Айдоз Алиевро мағлуб намуд ва медали тилло ба даст овард. ин сеюмин медали тиллои ҳамрӯз дар мусобиқаи қаҳрамонии Осиё маҳсуб мешавад. қаблан ин варзишгари тоҷик дар солҳои 2014 ва 2016 мақоми аввалро дар чемпионати Осиё ба даст оварда буд. варзишгари дигари тоҷик Деваштичи Убайдӣ дар ҳамин вазн ба гирифтани мақоми сеюм даст ёфт. Назарбекзода Озодбек дар финали вазни 88 кило миёни ҷавонон аз варзишгари қазоқ мағлуб гашта ҷои дуюмро ишғол намуд ва бо медали нуқра сарфароз гашт. зинаи аввалро дар ин категория варзишгари қазоқ Сапар Болат соҳиб гардид. дар даври аввали вазни 58 кило дар навъи самбои варзишӣ самбочии тоҷик Somonsangov бо варзишгари дигари тоҷик Масъуд Қуқанишоев зӯрозмоӣ намуда мағлуб шуд. Масъуд бошад бо варзишгари кишвари Қазоқистон Акжол Болтабоев сабқатро идома дод. мутаассифона Масъуд аз ин самбочии қазоқ шикаст хӯрд ва рақобатро барои медали биринҷӣ бо варзишгари қирғиз Азат Амонбеков идома дод. дар ин нерӯозмоӣ Масъуд дастболо гардида сазовори нишони биринҷии чемпионати Осиё гардид. ёдовар мешавем ки ин аввалин бор аст ки Масъуд дар чорабинии сатҳи қурравии миёни калонсолон ширкат меварзад. мақоми аввалро дар ин вазн Илҳом Пармонов аз Узбекистон ишғол намуд. дар вазни 64 килои самбои размӣ Сурбон Латипов медали биринҷӣ ба даст овард. Муталибшо Акобиров ҳам дар ин вазн ҳунарнамоӣ карда рақиби якуми худро аз Эрон Алиризо Чароғиро шикаст дод ва дар марҳилаи навбатӣ аз намояндаи Ӯзбекистон мағлуб шуд. дар вазни 98 килограмми самбои варзишӣ варзишгари шинохтаи тоҷик Хуршед Маҷидов Тоҷикистонро муаррифӣ намуд. Хуршед дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм бо самбоҷии қазоқ Колбай Темирлан рӯбарӯ шуда аз ин ҳарифи сарсахти худ мағлуб шуд ва дар рақобат барои медали биринҷӣ бо намояндаи дигари Тоҷикистон Одилҷон Сафаров нерӯ озмуда дастболо гардид ва мақоми сеюмро ишғол кард. дар вазни 64 килограмм миёни наврасон Ҷаҳонгир Камолов медали биринҷӣ соҳиб шуд. мақоми аввалро варзишгари Ӯзбекистон Шаҳриёрбек Мамадқулов, зинаи дуюмро Есентай Имахонов ва зинаи дигари сеюмро Орозалӣ Тургунов ба даст оварданд. аъзои дигари мунтахаби кишвар Аҷамҷон Нуриддинов, Сунатуллои Муҳиддинзод, Олимхоҷа Олимов ба гирифтани мақомҳои ифтихорӣ даст наёфтанд.